Беҳрӯз айко як палвон. Палвон айко. Дасти бобо паҳлавони деҳаи Заркамар. Чилбир бо чилбир айко. 150 сомонӣ пул. И ҷанвар медавад. Ой бо боз дар дасти Беҳрӯз паҳлавони шаҳри Норак. Ҳавори поён бекор. Марай боро аз номи раиси Муҳаммад Юсуф 200 сомонӣ пул. Маданӣ марай боро аз номи раиси Муҳаммад Юсуф деҳаи Заркамар 200 сомонӣ, аз номи Бахтиёрҷон паҳлавони Гипраземи шаҳри Душанбе 100 сомонӣ. Ҷамъ 300 сомонӣ пул. О, ана иқдом. Аз номи бобои Ҳоҷи Азиз деҳаи Заркамар 50 сомонӣ. Ҷамъ 350 сомонӣ пул. Марай боло аз номи Муҳаммад Юсуф 200 сомонӣ, аз номи Бахтиёрҷони Гипразем шаҳри Душанбе 100 сомонӣ, аз номи бобои Ҳоҷи Азиз деҳаи Заркамар 50 сомонӣ. Ҷамъ 350 сомонӣ пул. Яъне я ҳаракат мекунем. Biz дар дасти Маъруфулло паҳлавон. Ҳай ҳая, бисёр меҳнати хуб. Маъруф. Ғалт. Марай боло 300 сомон, 350 сомонӣ Беҳрӯз пул. ид мустанг. Кенгуру, кенгуру. Беҳрӯз айко як палвон. Палвон айко. Боз дар дасти Беҳрӯз паҳлавони шаҳри Норак. Дар аспи ноҳияи Файзобод, аспи акай Ҳоҷи Шомуҳаммад бошо. Мегзара у кенгуру беяд зурай зурай. Асби номи кенгуру хушбаҳолот Беҳрӯз човандоз. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ман овози марай боло аз номи раиси Муҳаммад Юсуф 200 сомонӣ, аз номи Бахтиёрҷони Гипразем шаҳри Душанбе 100 сомонӣ, аз номи бобои Ҳоҷи Азиз 50 сомонӣ. Ҷамъ 350 сомонӣ пул буд. Шаҳри Норак Беҳрӯз паҳлавон бо аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой. Молодец Аспи Беҳрӯз. акай Шомуҳаммад паҳлавон асп бо номи кенгуру ҳалокат. Хантазан Беҳрӯз паҳлавони шаҳри Норак. Табрик. Акай Шомуҳаммад човандоз. Хуш ба ҳолот. Ҳавори поён. Бозгашт. Маданӣ бозгашт марай боло аз номи оилаи Саймаъруфо ва Ҳимоиддин паҳлавон Ҳимоиддин Саидов 250 сомонӣ пул аз Федератсияи Россия ворид шудагӣ аст. Бо Аз кенгуру. Федератсияи Россия ворид шудагӣ аст. Хушбаҳолтон, ана ҳамин Кенгуру. ҷавонмардои Беҳрӯза. деҳаи Сарой аз худи Россия барои шумо санггузор шудиянд, ки шумо анами як хирсандӣ кунед. Чангай Шумо омадем намедонам. бори дигар. Боз дар дасти Беҳрӯз паҳлавон. Гузашт. Не меган айсар буд. Гузашт шурӯъ меган не бо айсар. Ака Шомуҳаммад, ака Шомуҳаммад, ҳамо бачара бугу намояндаи Беҳрӯз омада сум шароӣ кина битием ша. Акай Шомуҳаммад, инай бача. Гузашта буд ҳалол буд надодам ши. Ман овози ҳавори поён. Ноҳияи Файзобод деҳаи Сари Сафедхок. Иззатулло Човандоз бо аспи Ба аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Дурахшон, аспи бобои ҳоҷи Иззатулло аст бо номи Марадона ҳалок кард. Қантазан Иззатулло паҳлавон. Поёнай, поёнай эълон. Эълон поёнай, Беҳрӯз Човандоз. Илтимос, эълон поёнай. Доваро бекор кардан, поён кардагиам биза. Илтимос. Ҳавори поёнай мекунӣ. Бозгашт марраи боло аз номи Саймаруфо, аз номи Ҳамоиддин Саидов 250 сомонӣ пул. Шомади Абдуғани паҳлавони деҳаи Илуко, акаи Саадуллоҷон, хуш омадед. Беҳрӯзи Диловар чавандозе. Изда кӣ боша? Мӯиштенанам хела ҷила мегирам. Қабул. Қабул. Ҳаракат мекунем марраи боло. Аз номи оилаи Саймаруфо, аз номи Ҳамоиддин Саидов 250 сомонӣ пул. Ҳавори поён, шаҳри Душанбе, Иброҳим паҳлавон, писари ҳоҷи Муҳаммадалӣ, шаҳри Душанбе, бо аспи бобои ҳоҷи Муҳаммадалӣ, асп бо номи Прадо ҳалок кард. Қантазан Иброҳимбек паҳлавон. Завқи сувор шуда аспи наваквак. Боз дар Ризвон омад. Вой, ғалтид, бля. Асия бигире, созай. Ай, ана бо чолбир қачид, боборам бедор шуд. Биздардасти бобо паҳлавони деҳаи Заркама. Ай, медавай асп. 500 сомонӣ пул. Гузашт. Ара гузаранди бобо човандоз мепарде, хушбаҳоло. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ҳавори поён ҳаракат мекунем. Ҷурабек биё. Ҳаракат мекунем ҳавори ҷон. Ҳамитар рӯпарун биё бес. Мана ҳозир марраи боло аз номи оилаи Саймаруфо, аз номи Ҳамоиддин Саидов 500 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, Бобоҷон паҳлавон бо аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, аспи раиси Файзалӣ, асп бо номи бахшиш, бо аспи падараш, бо аспи бобои Мирзо Човандоз, асп бо номи Заза ҳалол кард. Қандазан Бобоҷон паҳлавон. Пеши ма биё, ажноста ҳаме чӣ мегирӣ? Ҳаминҷа метиянда, биё. Бахтиёр. Тез биё ка имрӯз то бегара номи хитоям ҷи. Э дудшида. Қабул. Ҳаракат мекунем марраи боло аз номи Абдукарим Зарипов 100 сомонӣ, аз номи гурӯҳи 96 50 сомонӣ. Ҷамъ 150 сомонӣ пул. Завқи дай аспи нав дай ак. Вой, бля. Бк. Ҳамази ҳавори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Гултепа, Бахтиёр паҳлавон бо аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Муминобод, аспи бобои ҳоҷи Сидиқ, асп бо номи Рембо ҳалок кард. Кадме кандеш. Ҳаракат мекунем марраи боло аз номи Абдукарим Зарипов 100 сомонӣ, аз номи гурӯҳи 96 50 сомонӣ. Беҳрӯз кандеш. Ҷамъ 150 сомонӣ пул. Ғалтид. Амрулло Човандоз бисёр меҳнати хуб. Деҳаи Элоко, Амрулло Човандоз. Бисёр меҳнатҳои хуб кардӣ. Кияй? О, бахшиш, ибо Човандоз будааст. Ибо Човандози ноҳияи Хуросон. Хуш омадӣ. Боз дар дасти Бобо Паҳлавони деҳаи Заркамар. Чӯлбур бо чӯлбур. 150 сомонӣ пул. И ҷанвар медавад. Ой, Бобо доҳора гирифтагиай охи. Акай Мирзо, Бобо доҳора гирифтагиай. Ҳалол. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Мана ҳозир мараи боло аз номи Абдукарим Зарипов 100 сомонӣ, аз номи гурӯҳи 96 50 сомонӣ, ҷамъ 150 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, Бобоҷон Паҳлавон бо аспи падараш, бо аспи Бобои Мирзо, асп бо номи Заза ҳалол кард. Қантазан Бобоҷон Паҳлавон. Биё бача, ҳо наҳав поёнра даст гардондеса ҳавай метиҳад. Россия 5000 рубл. Новобаста куҷо ҳай мекунӣ, фақат сафар. О, Меҳробҷон Ҳатиёз, Меҳробҷон Ҳатиёз. Бисёр меҳнатҳои хуб. О, поёнтар чашмада ҳай куне, чашмада. Ҳамаша ҷамъ кунем 1 миллион сомонӣ. Мана ҳозир ҳавори поён. Шаҳри Душанбе, гибраземи шаҳри Душанбе, Меҳробшоҳ Паҳлавон дар аспи раиси Абдусаттор, ноҳияи Рашт, асп бо номи Мага ҳалол кард. Қантазан Меҳробуддин Паҳлавони шаҳри Душанбе. Шомадед. Ма курсаном. Боз дар дасти Фахруддин Паҳлавони шаҳри Роғун. Я дастгирӣ кунем мусофеда. Я дастгирӣ мекунем мусофеда. Я ҳаракати дигар. Я ҳаракати дигар. Дар навадай монеша ҳай куна мусафед. Мусафеда моне ҳай куна меги. Ёрдамаш куне, я дастгириш куне калиҳа. Я дастгирӣ мекунем. Я дастгирӣ мекунем. Гузашт. Ай, хуш ба ҳолат мӯи сафед. Хуш ба ҳолат. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Анаку рост пеши ма биё мусафед. Ҳамаи унвонота ака ҳамиҷа метиҳем, инҷа биё. Пеш биё. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Маҳкам солеҳ! Бар бизан, сади бигардон. Сади бигардон ша. Поён. Ҳозир мараи боло аз номи Эргаш Эшонов 300 сомонӣ, аз номи Ҳамоиддин Саидов 2000 рубли русӣ. Шаҳри Роғун, Фахриддин Паҳлавон дар аспи шаҳри Роғун, аспи раиси Аҳад, асп бо номи Тайлор ҳалол кард. Қантазан Фахриддин Паҳлавони шаҳри Роғун. Шалом. Абдурахим. 50 сомонӣ ай поён мемонем. Ҳаракат мекунем мараи боло 50 сомонӣ пул. Биё Фахриддин Човандоз пеши ма биё. Паҳлавони давраи Шӯравӣ Фахриддин Паҳлавон бо аспи шаҳри Роғун, аспи раиси Аҳад, асп бо номи як бори дигар акай Аҳад, асп бо номи Тайлон ҳалол кард. Қантазан Фахриддин Паҳлавон. Кане киҷо даи? Биё. Аспи кияй? Бо аспи шаҳри Душанбе, аспи акай Муҳаммадуллоҳ, асп бо номи Абдураҳим клет кардида. Даврон бор. Асп бо номи Зира ҳалол кард. Қантазан Муҳаммад Солиҳ Паҳлавони шаҳри Душанбе. Мероя бурмада, аз зур бурмада. Ҳай зур бурмада. Агар бепара набошед, да, ако. Ай зур бурмада. Тра гуфтан олим эълон ку. Биз да қизила аспи нав да. Ай била. Акай Саиде Ёрдам биё. мекунам. О. Ёрдам мекунам. Канданаш. Ҳайде! Ҳозир. Равза да вайна бобо. Хеле ғайрат. Ҳаракат мекунем марраи боло.